Ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони азизу муҳтарам. Хуш омадед ба канали омӯзиши YouTube. Дӯстони азиз, имрӯз мо дар шаҳри Душанбе ҳастем. Ина ашанг шудагиан ва фикрам хеле шид. Ҳозир дар даруни ҳамин ма арӯс доштум, дар пеш омадам. Рости хай нигаҳ кинед чӣ Тоҷикистон зебо шудагиай. Ашан абинед рости кайф меда масал. Ина ашан абинед арӯси мо омад мошини схатиё инара хайро дора. Рости ина ашане ки дар Тоҷикистон меген ашан нестай, ашан дар куҷояй, ашан дар куҷояй. Ҳамин айраҳи 46 тарафи Садбарг миёй, баъд вай мешавад. Як подземни ходай амуда мегарди тарафи дасти чап ва баъдан як 4-5 минут пиёда миёй барш дар Тоҷиксодродбонкай ва ин ҳаминҷа ашан. Дӯстони азиз, беҳад ва бениҳоят зурай. Мутаассифона ман дар дарунаш будам, видео накардам, чунки ядушинос буд. Вақтам ҳамовақати гузашт. Дӯстони азиз меҳрубони ман, сарлавҳа дар канал обуна шуданро фаромӯш намекунем ва ҳамо як лайки бепулам мегузорем. Дестен дӯстон. На ашане ки мисол ҳаматон мегуфтен ашан дар куҷои Душанбеай. Ина дӯстон пойтахт бениҳоят зебо шудагиай. Ҳамаи шумоён инро медонен. Ина инҷа 33 11 09 70 хулоса ҳамин таксиҳо бениҳоят зиёд шудагиан. Метавонен бемушкилӣ любой ҷо бирен гуфте росо. Дӯстон ина ашан. Ҳозир мегзарем айра усун. Айра усун мегзарем. Ак давидем камтар. Дӯстон ина ашан. Ина бари ашан омадем, пеши ашан. Ҳозир ашанда медурем. Ина ашан. Хайр. ҳаматон худо нигаҳбон боша то видеои оянда боша бо мо бимонед. Салом дӯстони азиз, ия шӯхӣ буд бародаро, ия прикол буд. Гӯш кунед дӯстони азиз, кадоме дар сомонаи YouTube мехоҳад блогерӣ кунад, аз YouTube сум кор кунад, ҳунари хича нишон диҳад, бизнес кунад, бас инами рақамҳои рӯи экрана занг бизанед. Ман шумода каналҳои пешниҳод мекунам ки дорои 500 подписчик, 1000 подписчик, 2000 подписчик, 5000 подписчик, 10000 подписчик, 30000 подписчик то 146000 подписчикара дорум. Кадоме мехоҳад каналҳо калон бигира, монетизатсия кади, ҳастаи каналҳои майдара ба монетизатсия, ҳастаи каналҳои бе монетизатсия. Чӣ намуд канал дар кораи ма дорум. Рақамҳои экрана занг бизанед, бигирен ва пешравӣ кунед дар сомонаи YouTube. YouTube сум додестай кагнада ма шумода мефаҳмонам ки чӣ хел сума аз каналтон бигирен ва он нафароне ки суматон аз каналатон неметонен гирифта муроҷиат кунед, мо шумода кӯмак мекунем. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. Лайка биҷиқен, дар канал ҳатман подписатсия кунед. Дар видеои оянда ма нишон метам ки чӣ хел сума аз YouTube мегиранд, ба кадом картаҳо. Лайка биҷиқен, подписатсия кунед ва зангуларо гиро монед ки аз видеои оянда бохабар шед. Ма видеои ояндада нишон метам ки кадом картаҳо қати сума ай каналотон мегиред. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша.